мавзӯи дигар, дар мавсими тобистон ҳодисаҳои ғарқшавӣ бо иштироки ноболиғон аз далелҳоест ки милитсияро бетараф гузоштан наметавонад. Дар шаҳри Гулистон ҷиҳати пешгирӣ аз ин гуна ҳолат дар соҳили баҳри Тоҷик хатсайри пайраҳадорӣ ташкил намуданд, ки ташрифи ноболиғонро дар ҷойҳои барои оббозӣ хавфнок пешгирӣ менамояд. қарор доштани ноболиғон дар минтақаҳои барои оббозӣ номувофиқ ҳолати ташвишоварест, ки ҳодисаҳои фоҷиавии ғарқшавиро дар пай дорад. фасли тобистон ҳамчун мавсими оббозӣ ва авҷи чунин ҳодисаҳои нохуш аст. бо мақсади пешгирӣ аз ин гуна ҳолатҳои изтиробангез, нозирони минтақавии милитсия дар шаҳри Гулистон бо ҷалби масъулини кумитаи ҳолатҳои фавқуллода нақшаи чорабиниҳои пешгирикунандаро тартиб дода дар баробари вохӯрӣ бо наврасон минтақаҳои ғайри обутобгоҳи соҳили баҳри Тоҷикро назорат мебаранд. санҷиш ва корбарии гурӯҳи корӣ нишон медиҳад, ки новбаста аз мавҷудияти обутобгоҳҳои махсус баъзе аз шаҳрвандон барои халосӣ аз гармои тобистон дар мавзеъҳои хавфнок оббозӣ мекунанд. милитсияи шаҳри Гулистон аз ташрифи ноболиғон бероҳбалад ба нуқтаҳои ғайри обутобгоҳи соҳили баҳри Тоҷик нигарон аст ва ҳамарӯза дар ин самт корбарӣ менамояд. масалан, зимни чунин як санҷиш 5 ноболиғи 9 ва 10 сола аз назорати волидон дур ба оббозӣ машғул буданд, ки ба шӯъбаи милитсия дастрас ва баъди суҳбатҳои инфиродӣ ба волидон супорида шуданд. мулоқоти навбатии гурӯҳи муштарак дар мавзӯи пешгирӣ аз ғарқшавӣ ва риояи қоидаҳои бехатарии оббозӣ бо волидон ва хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳри Гулистон баргузор гашт. ба иштирокчиён оиди оқибати муносибати бепарвоёна ҳангоми интихоби ҷойи шиноварӣ, мавзеъҳои ғайри обутобгоҳ, дарё, обанбор, каналу ҷӯйборҳои шиддатнокии обаш баланд, ки метавонад ҳар лаҳза барои ғарқшавӣ мусоидат намояд, маълумот доданд. чун таътили тобистона фаро мерасад, аз хонандагон даъват ба амал оварда шуд, ки вақти холигии худро беҳуда нагузаронанд. дар баробари худомӯзӣ, агар майли оббозӣ кардан дошта бошанд, беҳтараш дар обутобгоҳҳои махсус, ки таҳти назорати наҷотдиҳандагонанд, талаботи худро қонеъ созанд. чунин чорабиниҳои маърифатӣ дар дигар муассисаҳои таълимӣ низ баргузор карда шуда. илова бар ин, дар соҳили баҳри Тоҷик милитсияи шаҳри Гулистон хатсайри пайраҳадорӣ сафарбар намудааст, ки ташрифи ноболиғонро пешгирӣ менамояд.